Ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шуморам хуш омаден дӯстони азизон. Иҷада бошад тарзи тайёр намудани торти черепахаи осона пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед апаҷону хоҳарҷонои ман. Маҳсулот барои имрӯза торти мо бошад: 6 дона тухм дар кораи, 1 стакан шакар, 50 грамм рӯғани алена дар кораи, 18 грамм разрихли тел дар кораю 10 қошуқ орд дар кораи. Чӣ хеле ки мебинед, аввал дар коса тухмоя мешиканем, меандозем, камакак намак андохта миксеркати лад мезанем. Камтар пена ки кад, баъд шакара меандозем ай булуш. Баъди шакар андохтан пенаи ғафси хушрӯ ки кад, миксера мекушему рӯғани алена меандозем, разрихли тел меандозем, орда меандозем. Хай навора тамошо кунед апаҷону хоҳарҷонои ман. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб кардагӣ, комментариҳои беҳтарин менависе, дар видеом лайк, комментария мемонем. Бовар кунед, дар ин моҳи шарифи Рамазон навор карда гап задан қийтарай барои ман, не ки бо бисёритон нависен ки чида влог намепартоен. Мақсад медонем ки ман курси онлайн, офлайн кушодагиём, салатҳояю, махитояю ҳамин чизора кушодагиём, пухтупазам тайёр кардастам. Барои ман беҳад қиндай. Хай не ки вақте ки одамизод худаш меҳнати ҳалол мекунад, ба меҳнати ҳалол даромад мебинад, даромад меёбад, бовар кунед ҳам хеле хурсанд мешавам ки ман иншоалло ба меҳнати ҳалоли худам пеш рафтастам, пеш мерам, худо хоҳад. Аввал саломатию баъд пеш рафтани мо ҳамаш дар дасти Аллоҳи меҳрубон аст. Фақат ай Аллоҳ талаб дорум. Барои ҳамин ман хурсандам ки бо занҳои муҳтарам, апаҷонако, хоҳарҷонако дар курси ман иштирок кардастиянд. Ҳар рӯз 4-5 кас дар курси онлайн салати ман омадастиянд. Бо барои курси офлайнум духтаракошона хона овардастиянд. Ман хурсанд ҳастам ки ба ман боварӣ кардаен ҳамаактон. Ҳаматонро дӯст медорум. Иншоаллоҳ ҳозир 21 намуд салат баровардастам. 2 намуд махитои навинка беҳад бамазза, кадоме ки дар группа ҳастай, аллакай шумоҳон дар ман голос карден, хай нависта роӣ карден. Бисёр ташаккур, бисёр раҳмат гуфтем ки ин қадар нозикиёш кати мода нишон додем, мо хеша намедонистем. ҳазор раҳмат шумоҳон дам апаҷону хоҳарҷонои ман. Иншоаллоҳ ҳамин курсе ки ман кушодагиём мумкин ки то таи 80-та, 100-та салат мемонам. Пухтупаз бам ҳаминай. Мақсад ки вақте ки ман каналро ҳуй кардам, аввал камтар ҳуй карданда қийтара, як рӯзда 1-та 2-та навор мепартом. Баъдаш оста оста иншоаллоҳ ман каналма ҳар душа ҳам канали ҳами онлайн пухтупазмам активнӣ мекунам. То мумкин 50-60 намуд пухтупаз мемонам. Салатман боша мумкин ки 100-та салат, ай вай зиёдам мемонам. Пухтупазам ҳам хеле духтаро. Кадомитон ки хоҳишманден, хай нависен, ман номерома боша дар комментария закрепит мекунам. Марҳамат кунед. Бо ҳамаи нозикиҳош, салатҳои ресторанскияй, салатҳои корейскияй, ай худ мекунед духтаро. Ҳамин зан мардумда ҳама вақт бояд ҳунар, ҳами дастош реза мегӯянд ку шукронаи худо, ай ҳамин таҷрибаи зиндагии худам мегӯям, вақте ки ба ҳунар бошӣ, ҳама ҷода блогузар будай духтаро. Ба ҳамин хотир чанд қайя метавонед ҳунар омӯзе. Инаҷа чӣ хеле ки дидем, бисквити торти черепахаи ман тайёр кардам, дар лист рехта дар духовка мемонам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати Мерикея ба шумо тавсия додастам. Ин хоҳараки мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Мерикея духтаро хариду фурӯши калон нестай. Шумо фақат танҳо барои худтон маҳсулот мехаред. Барои зебогитон, барои пӯсти рӯтона чӣ қадар нарм, блестящи, зебо нигоҳ доштан. Барои ҳамин рӯтон чӣ намуд ороиш ки бошад, ба шумо ҳастай духтаро. Ҳамаи маҳсулотҳоро дар ин ширкат ёфта метавонед. Ин ҳамихе духиҳои беҳтарин дора, бовар кунед, ҳама намуд духиҳош беҳтаринай. Шахсоне ки худшонро дӯст медоранд, ай ҳамин Мерикея гирифта истифода баранд. Агар кор карданӣ бошед, духтарако, ба рақамҳои рӯи экран буда ба ҳамин хоҳаракмон нависен. Шуморо мегира, регистратсия мекуна, корро мефаҳмона. Баъд духтаро, кадоме ки регистратсия мешавад, хоҳарҷонмон мегӯянд ки 1500 сом монда, пул не, фақат падарка, па вибру. Чӣ хеле ки мақсад шумо дар вибр мекунед, чӣ намуд косметика, духӣ, чӣ намуд маҳсулоте ки мехоҳед, 1500 сом монда духтарако, шумо дар тӯҳфа падарка мебиёяд. Шахсоне ки худтонро дӯст медоред, ба худ боварӣ доред, ай саломатии худтон, ай зебогии худтон лаззат мебаред, ба ҳамин хоҳаракмон нависен. Маҳсулотҳое ки барои зебо будантон дар корай, хоҳаракмон ба шумо рӯй мекунанд. Шуморо регистратсия мекунанд, тӯҳфаҳои беҳтарина метиҳанд бо.
иҷа чӣ хеле ки мебинен кулчачаҳои торти черепаха пухтакхай ҳамашам хе пухтагиюму ба крем тайёр кардагиюм. Барои кремуш боша духтаро 3 қутии сметанаю, ята баклажка вай дар кураем, зикушони молоко дар кураем. Ина бинен духтаро неки хушрӯ чӣ қадар воздушни омадагия да ҳами кулчачакуш. Баъд духтаро иҷа хай видеоам бисёри бадай салат бисёр чизо тайёр кардам барои курси салат онлайнаму барои пухтупаз. Намедонам чӣ хел шидай ки вақти ҳами тайр карда да крем монданаш удалит шида иқа кофтум зиқ шидум рости гап тарзи ҳами крем да тайр карда монданаш кулчачаоша наюфтум. Хай гуфтум ҳеҷ гап не ҳамаи занако медонанд ки вақти крем тайёр кардӣ ҳамо кулчакҳоро тайр карда боло ба боло мемонем. Инам хеле духтаро. Ба апаҷону хоҳарҷонои ман як чиза ман барои шумо гуфтанӣ будам ай саршавии наворум аёдум биромадай. Чандта комментария омадай ки видеомония бас мекунам гуфтагӣ будӣ. Чӣ хел шид навистем ки бо чокади бо видео мондӣ ту нагуфта будӣ бас мекунам бо мондестӣ. Ҳам хеле комментариҳо бисёр омадай. Апаҷону хоҳарҷонои ман номи канали ман влоги оилавӣ дар Москав. Вай канале ки шумо гуфтестен вай канали апаи Ситораҷонай. Номи каналшон бошад Хом влогай. Ҳаминҷа рӯи экран ҳозир мондагиюм. Апаҷону хоҳарҷоно шумо вақте ки тамошо мекунед номи канала нигоҳ кунед ки шумо кадом канала тамошо дорен. Овози ман гап заданам ҳамаи ҳами ваёш апаи Ситораҷонда монандай. Бисёр комментария омада мешавад ки Ситора шумода чӣ мешава апаи Ситораҷон ҳамшаҳри маян. Мо бо якдигар дӯсти наздикем. Апаи Ситораҷон беҳтарин шахсан бовар кунед. Не ки хай ҳозира шуда видеомония бас кардагианд. Мо гап мезанем. Гуфтан намемонам ҳоли видео. Ба ҳамин хотир апаҷону хоҳарҷоно вақте ки шумо тамошо мекунед наворора бинед ки мақсад шумо кия тамошо дорен. Овозамон чӣ қадар монандай. Бисёри бад комментария тӯли 1 сол шуд мада комментария менависанд ки шумо қатъи Ситора апаи хоҳаред шумо чӣ мешин дар дигар хештон мешавад ин қадар гапзаниётон монандай. Овозотонам монанд менависем. Бисёр комментария да манам мебиёяд апаи Ситораҷонам мебиёяд дигар дароӣ мекунем ки мақсад моя чӣ қадар ино монанд мекунам гуфта. Хай ҳазор раҳмати калон ки ин қадар моро ҳурмат мекунед дӯст медорен. Подписчикои беҳтарини ман апаҷону хоҳарҷонои ман. Ин аҷа чӣ хеле ки диден торти ман тайёр шуд. Баъди сметана кардан баъди ҳами кремша тайёр кардан кулчакҳоя тайёр карда гирифта дар табақ мондуму болошона боша шоколадкати камтарак украшение кардагиюм. Ин аҷа боша духтаро қатъи духтарое ки ҳар рӯз курс мегузарум ана минояй ҳами чизе ки мақсад тайёр мекунам бо ман кам кам дар телефонам навор мекунам. Ба барои курси салатам отдельно навор мекунаму бо барои ин сурат гирифта мондан барои ютуб хай духтарако бинем мегӯям яке хоҳишманд бошен агар хай бо нависен ватсапамда бо нархи арзон ҳозир барои моҳи шарифи Рамазон ин курса ки ҳуй кардагӣ будам ба ҳамин хотир ҳозир арзонай. Баъди Рамазон иншоалло курсум қимат мешавад. Агар духтаракое ки донен ҳамин курсҳо чӣ қадар дар дигар мақсад каналҳо қиматай медонем ки ба чӣ қадар курси ман барои шумо арзон будай. Бовар кунед ҳамин орзу ҳаваси мана худованд бароварда кард. Ман чӣ қадар дар пеши Парвардигор шукргузорум. Ман ҳама вақт шукр мекунам ки худованди меҳрубон ба ҳама орзуҳо маро расондааст. Ҳазор бор шукр мекунам. Намедонам чӣ хеле ҳастам ки худованд ҳамин чӣ орзуе ки мекунам бароварда мекунад. Ин орзуи хела вақта гӯем ака чанд вақта ина орзуи ман буд ки ман ҳамхе мақсад пухтупаз курс ҳуй кунаму курси салат ҳуй кунам. Худованди меҳрубон мана ба ҳамин рӯзо расондак садҳо бор шукр мекунам дар пеши худованди меҳрубон ҳама вақт шукргузорум. Бовар мекунед духтарако ин бовар кунед орзуи чандвақтаинаи ман буд. Ман барои ҳамин ба хотири ҳамин ки худованд ҳамин орзуи маро бароварда кард ҳамин курса ман арзон сар додум ба хотире ки моҳи шарифи Рамазон буд бо насиб карда боша баъди ид бо нархошон қиматтарак мешавад. Инам хеле духтаро тарзи курса гузарондан ҳаминҷа ҳама акшахай нишон додагиюм. Вақте ки одамизод расход мекардай баъд даромад мешидай. Ман барои ин курса ҳуй кардан хела расход кардагиюм. Хай шукрона ки бохай хела занҳо омадан ай тарафҳои Душанбе ай Ҳисор ай ҳама тараф омада бо духтарошона пеши ман дар шогирд мондестиянд дар онлайн курс иштирок кардестиянд. Ман хушҳолам апаҷону хоҳарҷоно. Худо хоҳад навори оянда бошад навори рамазонӣ мемонам. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр апаҷону хоҳарҷонои ман. Аллоҳ нигаҳбони мову шумо бошад.